Интихоби ман ширкати Фаберлик барои чист? Барои он ки компанияи Фаберлик компанияи пешрафтаи ҷаҳон мебошад, ки 28 сол мешавад, ки кор мекунад. Боз компанияи Фаберлик яке аз бисёртарин молу маҳсулот дорад, ки зиёда аз 12 000 молу маҳсулот дорад дар ширкати Фаберлик. Ҳар як каталоге ки мо 21 рӯз тамом мешавад, компанияи Фаберлик барои коргароша новинкаҳои худша мебарорад, аз ҷумла кремҳо, витаминҳо, капсулаҳо барои детский, барои одамои калон, ҳатто посуда, либоса, бисёр чизои новинка мебарорад, ки мо метавонем, ки истифода барем ба нархи арзон ва метавонем, ки товарооборот кунем. Барои шумо тавсия метавонем, ки компанияи Фаберлика выбор кунем, чунки пушаймон намешавем. Компанияи Фаберлик беҳад компания ҳаста, ки барои ҳамаи коргарош як хелак. Метавонем, ки кор карда соҳиби даромади хуб шавем, метавонем, ки зиндагии худтонро иваз кунем. Пас биёем, чиз накарда дар компанияи Фаберлик аъзо шуда ва якҷоя кор мекунему метавонем, ки пешравии худмона давом.